ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. Имрӯза видеои мо оғоз мешавад аз бинои нави корвон ки воқеъ аст аз тарафи мираж. Марҳамат тамошо кунед. Анамин намуд безрукавкаҳо ҳаст, жемпирҳо ҳаст. ҳозир ман нархи донаша ба шумо гап мезанам. Агар ба шумо дар кор бошад чӣ дона, чӣ оптам, метавонед омада аз наздик бинед касоне ки дар Тоҷикистон ҳастед ва нарху-наво карда сипас харидорӣ намоед. Анамин намуд безрукавкаҳо дона нархи донаш 120 сомон, оптам бо арзон мешавад. Марҳамат, ҳамаи рангош ҳаст, дарози хушрӯванд. Ино безразмерниян то анамун серира ҳамаш ҳамин нарха 120 сомона. Ана серие ки ҳозир нишон додем инамудаш 140 сомонай. Набинед, ана инамудаш 140 сомонай ва ёш то размери 50 доранд. Ай дарозое ки саршавии видеода буд, ино безразмерниян. Инҷада бо ҳаст жемпиро. Жемпиро ҳархела 160 сомон, 170 сомон нархи донааш. Агар оптум гиред бо арзон мекунанд. Бинед, тамошо кунед. Бисёрам бисёра иҷада интихоби жемпиру безрукавка барои занҳо. На марҳамат. Баъд остиндорош ҳаст. Анамин намуд безрукавкаҳора бинед, кабуд, сабз, остиношон дароз. Ино нархошон 165 сомон нархи донааш. бо аз ин тараф бинед занона. Ана инамудо остиношон 3/4 размер катиян ино то размери 52-54 ҳаст. Нархошон 165 сомон нархи дона ҳаст бо 180 сомонаш. Бод анамихе безрукавкаҳо ҳаст 140 сомона нархи дона, 135 сомона. намихе тамошо кунед. жемпирчаҳои баҳорӣ агар дар кор бошад, ино ҳамаш баҳориян. аниқтараш тинакан бинед. иям остинуш 3/4. И жемпирора 160 сомонӣ, 150 сомонӣ метиян. агар дар кор бошад нависед. мо доставка мекунем тавассути почта. бо ҳаст 180 сомонаш. иҷада дӯстони азиз бинед вай доранд бо анамихел шӯбача доранд. аз ин кам монда будай барои ҳавай ина чӣ накардам. хушрӯба навор нагирифтам аз наздик, зеро ки мешавад ки шумо пурсон шавед ман омадан наёбам. бо аз анамин бино ман ба навор гирифтам. анамихел ласиначаҳои кӯдакона бисёрам хушрӯ. размерошон то 7 солара ҳаст. нархҳои ино касе ки оптон мегира инора 25 сомонӣ медодиян. турецкиян. ба ман шахсан беҳад маъқул шид сифатшон. набинед чанд размер дора? 4 размер дора. иҷада рангош ҳаст. 4 ранг дора аз ин. агар барои савдо хоҳед омада гиред дӯстони азиз. инчунин барои сатр кардан анамихел плашо ҳаст. анамин фиолетове ки айни замон ман нишон додам, инаш 195 сомонай. баъд анаи кабутуш бо дигар хелош ҳозир ман нишон метиҳам. инош бошад 295 сомониян. марҳамат, пурратар тамошо кунед. агар ба шумо дар кор бошад нависед. инорам и видеорам дӯстони азиз ман аз анамин бинои нав ба навор гирифтагим. анаи 295 сомонашай нархи донааш. материалошон хушрӯванд. размеро то размери 50 доранд дӯстони азиз. ҳамеша ба назар гиред. халатои дарози хушрӯ. сифатошонам сифатои нағз истеҳсоли бишкекан. ман қафоша тарзи духча мехоҳам нишон диҳам барое ки
бисёр вақт вай мехоҳанд, баъзеҳо мехоҳанд ки притайли набоша, ростак духтагӣ боша. Барои авай аз қафошам нишон додам. Иҷада куртаош ҳаста. И куртаошонам ҳамин хелай нархошон 295 сомон туркиян. ана марҳамат. Иҷада пиратар бо бинед плашошона чӣ хел ранго ҳаст. Ҳамаш то размери 50 доранд. нархи донаша гуфтаистам 295 сомонӣ. агар касоне ки оптом гирифтан мехоҳанд, бо арзон мешава оптомош. анаи поёна бинед, ҳамаи ҳамино 295 сомонаянд. ҳамаш плаш, курта, ҳар чизе ки барои духтарои ё занҳое ки сатр мебанданд, бисёрам хушрӯанд. ҳамаи ҳамино пешниҳод карда шудааст. иҷада бо хостум барои шумо анами намуди войкора нишон диҳам. нархи донаша гап мезанем. нархи донаи и 140 сомонай двойкаянд. бори бишкек. чанд ранг дора. сабукак остинаш 3/4 бурукуш. дӯстони азиз, гамхе чиай клёш кушоти хушрӯай. ана сафедаш ҳастай, кабуташ ҳаст. анами цвети кабутша бинед, ранги джинс метова. бо ҳастан намихе рангошон. оз дигар хел моделшам ҳастай. ваям нишон метиҳам. ҳамиқае ки ино то ваян 3/4 остиношон. остиношон калтаян. ана ин намудшам ҳамин хелай 3/4 остинаш. қади дарозтарай. қади вайш дарозиш то зонура мебиёя. иш бошад аз зону поён меиста. иш дарозтарай. материалшон беҳад материали нағзай, сабук. рости намедонам жатти паплена и шолкай ҳамин хел меган. материалаш сабукай барои тобистонои Тоҷикистон. иҷада бо ҳаст. анами хел абаяҳои туркӣ мехоҳам барои шумо нишон диҳам. нархошона гап занам. 750 сомонӣ нархи донашай. оптом гиред бо арзон мешава. анами хел шифони тоза. чӣ хеле ки ба мо фурӯшандаҳо фаҳмонданд ки ино аввал бо қиматтар будан аз инам. иҷада бо ҳаст. анами хел куртаҳои туркӣ, двойкаҳои туркӣ. инора нархошона 170 сомонӣ ба фикрам гуфтанд. аминаш хушрӯ пурра дар ёдам нест бахшиши зиёд. айнаш боша 195 сомон. дароза инам туркияй. ваиш тоқаяй. курта то зонура. дӯстони азиз, анами намудора пурсида буданд ки материалаш чиай. ин паплинай. на марҳамат, агар дар кор боша нависед.